салом алейкум. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. ҳар як дар хизмати шумо аст. чига пайда хай кор дошта бош. дӯстон бошад ки гирад дасти дӯст. бахшиши зиёд дӯстони азиз. чӣ безори карта? Картушник. ҳама касае ки хуби назин тинҷи саломататон хуба як видео қадилизак мекунем. Энд бунем баъд боз энд бунем. агар биледан кура марҳамат сухан кунам. мо дар ин шаҳре ки Тимур барои шумо шуштем ки тамом шуд. معلومه که چی اومده کن ایران سیلو چون سیلو میکنه وا نه ویرا دیگه نه زور کو تماشا کن ҳай дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадем. ноомадагиотон хуш омадем, омадагиотон хуш омадем. агар каса дар кор шавед марҳамат занг занед номери телефони мо 380 4 рӯза кор мекунем. баъзе вақт то 5-6 ҳам меистем. ҳози соат 5:33 шуда. инҷо омадем истодем. ждат кистем. ки ҳам кас билет мехара, ки ҳам кас билет хара охир. то бози дӯстони азиз.